ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарои азиз, апа ва хоҳарои азиз, мардуми муҳоҷир, аввалин дараҷа хоҳиш мекунам ҳамин видеоро мебинед. хос ба хотири аллоҳ ва хос ба хотири бародарои мардуми муҳоҷир, модарои муҳоҷир, апа ва хоҳарои муҳоҷир, бародарои муҳоҷир ҳастанд. хос ба хотири ҳамво чӣ қаметонем бародарои азиз, лайк бимон, поделиться ки подписаться ки ҳамин видео то бихеза. як хабаре ки имрӯз 2 рӯз шуд қариб дар тамоми новостиҳои Россия, дар новостиҳои Тоҷикистон 120,000 мардуми муҳоҷир аллакай то соли нав бояд ки депортатсия шавад. уже дар чорни спискаси 120 одам тагиян, кадоме ки штраф дора, кадоме ки ай банкҳо қарз дора, кадоме ки ай метро, ай автобусҳо қарз дорем бародарои азиз, аввалин дараҷа сел ҳамвои депортатсия мешаванд. ба одаме ки бе документанд 120,000 тоҷик бояд то нови го депортатсия шавад. ва рӯи хатан беғарза ки бо меқапан мақсад дига бе документ боши депортатсият мекунанд. хоҳиш мекунам бародарои азиз, модарҷонои ғариб, апоҳои ғариб, бародарҷонои ғариб, хоҳиш мекунам ки ҳамин видеоро лайк монед, поделиться кунед ва хитона эҳтиёт кунед дар ғарибиҳо. ман дар видеом гуфта будам ки ҳаракат кунед ҳамун Россияи паданалата партоен ҳаракат кунед ба хориҷиҳо бирен. раҳо бисёра биёвен ҳаракат мекунем миёвем. мо ҳам ҳаракат кестем, чандин компаниҳо қаҷо гапзанон кестем, ҳамин хулоса аниқ шава маълумот чагуфтаи гапо қачон хишру контракт бибандем, рекламаҳоро сар метум иншоаллоҳ. просто дани тошне ки мардума фиреб накунанд. офисошон дар Тоҷикистон боша, дар уҷа боша ки мардум ба дили пир битонанд ки пул битянанд бираванд. амрӯз договор кестем ҳама шид иншоаллоҳ ки мо реклама мекунем ба хости аллоҳ. ба ҳамин хотир бародари азиз хоҳиш ман ҳамин ки ҳамин подписаться бародари ми лайка биҷиқ бад бизга бира бародарҷон беҳад хуб мешава ки скоро 100,000 модар апаву бародар мешавем. скоро иншааллоҳ ҳамаш бародари азиз дастгири шумо. ҳар чи ки шумо мехоҳед, ҳар чи ки шумо видео мехоҳед ман бикунам дар комментарий бинависед хеле видео биро. иншоаллоҳ ҳаракатем тарафи Европа, иншоаллоҳ ҳаракатем тарафи Дубай, ҳамин тарафи араб, тарафи Европа, тарафи Америка ҳаракат кардем, қати компаниҳо гап зестем, ҳаракат мекунем, реклама мекунем ки мардум ҳамин азобу машаққате ки дар дуруни Россия аст, ҳаракат мекунем ки тарафи мақсаду давлатҳо, барои ки давлатҳо да миграсионка нест, давлатҳо регистратсия нест, давлатҳо патент нест, давлатҳо я визаи тамом мехри мегари то визат бучидана. хоҳиш мекунам бародари азиз қадр кунед, чанд қаметонем поделиться кунед, дар ёру дӯстотон роиш кунед. бародари азиз медонем ки ман айни ҳол қати компаниҳои Хитой, қати компаниҳои Корея, қати компаниҳои худам Дубай мерам миём. мақсад дига бародари азиз қати ҳамин чандин компаниҳое ки мисоли гап ҳамкорӣ дорам, медонем ки ҳамин давлатҳо мошин заказ метавонем карда биёрем. мақсад бародари азиз як чӣ мегӯм, аввалин дараҷа бародари азиз як чӣ хоҳиш мекунам. аввали аввал як бародар хоҳиш кард ки ҳамин мошини мара дар Россия, дар Москва аст савдош кунем, саляресай бакун хато накунам. ҳама маълумоти мошини ман як ду суратча мемонам, ҳама маълумоташ номро дар инҷа ҳаст. ҳамин бародара занг бизанед, акай ҳисобот хато накунад. дар Москвай 700,000 рубл мега мошина бо договориться мекунад. мошин автомат нест, механика. бародари азиз кадоми портери дедора алишам мекунад мега дар ватан боша. мақсад бародари азиз далчи маълумоти пурра қати ҳамин ака суҳбат кунед, мошина бо видеовизо қати мебинед, ҳамаш дар WhatsApp муроҷиат кунед, иншоаллоҳ ки суҳбат мекунед. як чанд соати мошина мондам, дидена бародари азиз хундаи Солярис агар хато накунам. тамошо кунед бародари азиз. хитон далчи мерем бародари азиз. ини мошини гаш, мошини хидмона ай Дубай, уҷа мошин дар раҳай бародари азиз 95,000 сомон ба доставкаш, ба растамочка, ба ҳамаш бародари азиз. Kia Optimus бародари азиз мотори 2.4 дора. 2015 агар хато накунам, ҳама мошин бисёр давидум нест. сафедаки хеш рӯй бародари азиз бо видеоҳош, суратош бародари азиз дар комментари ма силкаи WhatsApp мемонам группа. дар як рӯз ай 20 то 30 40 50 та мошин мепартам бародари ҷоно. ай нархи бародари азиз бигем ай нархи ҳами 3000 2000 доллара сар мешава. нархҳое ки ҳамун Корея, нархҳои Хитой дан бо доставка, бо растамошка даки бо не ки ҳам 2000 доллар мошина бигем мара Тоҷикистон бар. ҳамун давлатҳо да ҳаст нархҳошон. хулос ки то Тоҷикистон 70000 80000 100000 ҳам хеле мешаванд. ба хотире ки аҷа 3000 доллар 4000 доллар мехари, доставка мекунӣ, бо меё растамочка мекунӣ, назар ба Тоҷикистон бо мегум любой мошин арзон то меғалта. хулос дига бародари азиз ҳамин хибо мошино дорем, мисоли гап бисёр намуди мошино дорем бародари азиз. шумо метавонед ки дар силка аз писани ва комментари да ман мондагим закрепитиш мекунам. бидорен чирезам дар WhatsApp мо ҳар рӯз бо гуфтесам
тамоми намуди мошинаро ай Хитой, Корея, Дубай мисоли ай Россия бародаро хоҳиш мекунанд мошинаро дар реклама мемонам метавонем ки ай дуруни Тоҷикистон ҳам бародари азиз мошино ҳастанд. баъд як хабари хуби дигар бародари азиз барои шумо мехоҳам барасонам ки ба саҳми шумо бародари азиз аллакай мо метавонем ки дар дуруни ватан хона дорен, замин дорен, мошин дорен бародари азиз мақсад ягон магазин дорен, ягон точка бозор дорен, хулосе гап чизе ки дар дуруни Тоҷикистон дорен бародари азиз мо метавонем ки биёем реклама кунем. Магазин боша барои савдош, ягон замин дорем барои фурӯхтан, хона дорем барои фурӯхтан ё ки мошин дорем барои фурӯхтан, ҳаракат мекунем, қатъан суҳбат мекунем, ҳаққи хизматмонро мегирем, мо ҳам кори шуморо буд мекунем, реклама мекунем. кадоме ки да бародари азиз ҳамхели чизо мақсад ҳамхели хонаву замину магазину хулос чизе ки барои реклама кардан доред, ина WhatsApp, ина номер метавонем ки чикор кунем бародари азиз занг бизанем, иншалло ки ҳамсуҳбат мешем ба ягон суми мақсад дигар арзонтар барои шуморо бародари азиз мерем. Чикор мекунем бародари азиз ягон ресторан доред, ягон чойхона доред, ягон магазинҳои дар дуруни бозорҳо доред, ягон дуруни Душанбе, Қурғани ки ҷойде ки бародари Кулобе ки ҷой фаранд доред бародари азиз мерем, қатъан суҳбат мекунем, ягон суми ки мақсад дигар барои мо ҳам барои зиндагимо шумо зиндаги шумо ҳам ба реклама пеш бара, мо ҳам ҳамин мақсад рекламамо ҳаракат мекунем ки мақсад кори шумо ҳам пеш бара, кори мо ҳам пеш баравад. Фақат ай шумо бародари азиз лайк монен, подписатсия кунен, чанд ха метавонем барои дастгирии шумо пешравӣ ай мо мешавад иншалло дар дуруни ватан, дар ки ҷое ки мақсад ай Тоҷикистон ҳам берунам мошин дорем, дар дуруни Россия ҳам мошин дорем барои фурӯхтан бародари азиз метавонем ки мошинаҳои шуморо ба нархҳои арзон ҳаракат кунем ки шумо видео кунед ё ки сурат мегиред дар WhatsApp мо роӣ мекунем, мо дар видеомон мемонем, дар группамон мемонем, мошини шуморо савдо мекунем иншалло ба хости Аллоҳ ҳаракат мекунем ки дар фарнод дар ҷое бошен чӣ намуд реклама махсулоси гап чӣ намуд рекламаи шумо вақт мехоҳен дар ҳамин WhatsApp муроҷиат кунед иншалло ки мо хати шумо ҳамсуҳбат мешавем, чизе ки барои халқи миллати тоҷик фоидавор боша рекламаш мекунем, чизе ки барзарар боша ҳеҷ вақт мо реклама нахоҳем кард. Аввал мо ҳамаша мефаҳмем, аниқ мекунем, баъдан чикор мекунем, реклама хоҳем кард. бародари азиз як чиз дигар мегӯям то бародари азиз дар охир кадоме ки зарнисоро бидонен домои бек сабур мегӯям ба ҳам бигем ба ҳам популярни аст дар пеш таксиҳои ҳисо регар мераванд ку агар зарнисоро бидонен ҳамуҷада мақсад бародари азиз 86 квадрат хона ҳай бародари азиз ман ахида видеоша мемонам кадоми харидор боше марҳамат бародари азиз метавонем ки хонара ҳамин номрои хидмда муроҷиат кунен хона се дар хона не ки дарш кардаги тега бигем зали калон кардаги кухни ҳамаш шароитоша ҳамаш қадами хонара метия бародари азиз фақат чикор мекунем як дита калонкаша мегира бародари азизам купашаша мегира тамом ҳама он хона чизе ки дар дуруни видео мебинен ҳамаш бародари азиз местам ки хонара бо мегӯям ки дав хона бигем ман хидм рафтагием бигем дав хона истодагием медам хона люкса тамошо кунем бародари хонара 65,000 доллар меган ё ки 650 меган ҳамин хеле хулоси гап бародари азиз ана муомила дора 65,000 доллар гуфтаистем бо муомила дора бо гуфтаистем 86 квадратай хона люкс кардагия пешакӣ мегӯям бародари азиз хона мақсади гап ов гарм ҳама термин ҳамаш ҳаст бародари азиз ҳози лифт надора уҷа яка дароша часпондан чипоша овардан додан уҷа лифта часпондаистанд мо ягон 10-20 рӯз баъд уҷа лифтош кор мекунад уҷа лифтоша ҳамаша уҷа бигем ай пишти кори лифтчанд лифтча аллакай уҷа часпондаистанд қариб ки агар хато накунам минимум 30 ё 50% мардум аллакай да уҷа зиндагӣ кида давудом хай бо видео тамошо кунед хитон хоҳиш мекунам шербачаҳо лайк подписатсияра фаромӯш накунен бисёр ман шербачаҳо мегӯям баъд апаву хоҳаро мега чи ба номи мора нагиред модарҷонои ғариб бародарои ғариб апаву хоҳарои ғариб фақат дастгирӣ пешравият айспас тамошо кунед ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ мардуми муҳоҷир мардуми ғариб мардуми тоҷик созен хубан иншоалло худованд ҳар ки ҷое бошед хуб бошед бахшиш зиёд бародари азиз аввалин дараҷа худованд ҳар ки ҷое бошед хуб бошед боз ҳам мегӯям хонаи фурӯшӣ аст дар тарафи Зар Нисор исмшани ки таксиҳои Ҳисор Регар таксиҳои Ҳисор Регар ҳамҷа мераванд лави трасса ина бародаро ҳама намуди магазин чи намуди магазин 86 квадрат бо хонароз нишонтон метавонед нархиш бародари азиз 650,000 иншоалло ки бо чахчах дора хидм хади суҳбат накунем меёрам хона нишонтон метиҳам
3 дар хона, кухни, баня, ҳамаш об ҳаст. Лифтша нав карда истам. Далш хона тамошо кунем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракат. Бародарои азиз, ина хонаи фурӯшӣ 86 квадратай. Хаҷа бигем сумкои мо. Бародарои азиз, хонаро бинем беҳад хонаи ремонташ бигем ки датаво беҳад хуб кардагиай. Ина бародарои азиз, мерем ай хонаи ховуш сар мекунем бародаро. Ина хонаи ховуш бародарои азиз. Спальниш, мақсад хонаи хов. Пеша ки ма як чизро нишонтон бутам бародаро. Ина и параи хонаи ховуш. Бародарои азиз, зарнисор. Ина таксиёи ҳисор. Аям як таксиёи ҳисор. Ай у параира рост рӯи душанбе. Ина бародарои азиз. Ина мақсад барои масҷид бигем. Ина масҷидам даҷи масҷид нави калони хушрӯ. Айра у парамезгари бигем. Дар тарафи зарнисоре. Бародарои азиз, марҳамат ина хонара бибинем ба тамоми қонуну қоидаш. Ина хона пол ниход. Ина бигем хона спальниёша ҳама чиш зури зур кардагия. Бародарои азиз, ина ҳамаш бигем ами формоша мегирад тамом. Ҳама чизиш ина бародаро пири формоши чонера. Ина бародарои азиз, ина ҳама полни хона люксай. Хулас бародарои азиз, 86 квадратай, ду хонаҳай, сеимаш зал кардагия, калон бародаро. Ина болоша бинед чихе хушрӯ кардагия. Нигоҳ кунед чихе фасони бад кардагия болош. Ина ҷои хов, ина бо болоша фасони бад кардагия. Ина бародарои азиз, консонер дора. Ина нигоҳ кунед чихе хушрӯ, люстроша бинед чихе люстрои фасони бад бародарои азиз. Нигоҳ кунед на бародаро. Медурем ай души сар мекунем бародарои азиз. Ина душ бародаро фасон кардагӣ души калони кардагия ки любой намуида болои душа ина хонаро болоша бинед чихе фасони бадай. Ина термокизаш туалетчам қай душ ҳардаш якҷодай. Ина бародарои азиз, туалет душ якҷо. Ина марҳамат бародаро, нигоҳ кунед. Хулас бародарои азиз, инаи се хонагайро ду хонага кардагия. Сеюми хонаш зали калони ки ҷои мешитани. И як хона дига ичай, и кухнишай. Бия ба кухниш аввал ничомтем, баъд далчи бо гап мезанем. Нигоҳ кунед бародарои азиз, нигоҳ кунед чотки кухни ба тамоми қонуни қоидаш кардагиай. Халаденик, халаденик мисол ина халаденик, газ, тамоми ҳамин рӯзғор ина нигоҳ бародарои азиз, нигоҳ кунед. Ҳама чиз хай дора, ҳамаш хушрӯ а души кор мекуна, ина боло поён мекунӣ, ина ишам боло мекунӣ. Ина мақсад бародарои азиз, тамоми чиша ягон чиша намегира бародарои азиз, пешакӣ мегум. Ягон чи ин хона намегира, либосоша мегира бародарои азиз. Ана чином дора бия метиём. Ина бародаро калонкора ина мира ира аквариум места. Калонкоша мегира тамоми тамом. Ягон чиша намегира. Ина хонаи диюмаш ина бо калон ай хона ҳам. Баъд ин курпоша мегира калонкаша. Всё ягон чиз дигар чизе ки дамҷа мебинед ҳамаш бародарои азиз меседа. И хона ҳам телевизора бародарои азиз. Дар калидорчам телевизор дора ина бародаро. Ҳама хонаш кадош люкс кардагия. Ина бародарои азиз, хонаи калони хушрӯ. Дай ҷамъ метавонӣ ки мисоли гап ду оила бошӣ, мисоли ҳаму ё ягон чи падар қати бошӣ худут хона уҷадам метавонӣ як спални диван меорӣ мечаспонӣ тамом. Инҷа ҷои спални май даг метавонӣ ҷои шкаф хушрӯ акчи кунӣ. Ина бародарои азиз, хонара бинед чихе фасони фасон кардагия хона. Хай ки мақсад хонаи хидия бегона нест бародарои азиз. Хона хонаи хидия, хона хонаи бегона нест. Мақсад ман номраи хидма мемонам. Ма телефонам ҷаймон бародарои азиз гап мезанем. Хулоса бародарои азиз, мош сета бигем се хонага, не ки ду хона кардагиян. Ана чином дора. Иҷаш калон ам дар медорам, мете иҷа столи хушрӯ калон бухди. Хай стул чани хичон кардагиян. Столи калон метоне ки бамонен бародарои азиз. Беҳад дазарнишо, беҳад хона хушрӯ чотки адуши ремонт кардагияй. Ба тамоми қонуни қоидашай. Хулоси гап хона 650,000 ай. Бо договор мақсад бо савдо мешавад. Номрои хидо мемонам дар WhatsApp. Кадоме ки мардуми муҳоҷир бошем, мардуми дар Тоҷикистон бизоин номромам кор мекуна. Метонед занг бизанед, хонаро биёен ай пеш, чахчах мекунем бо хонаро нишонтон метиҳем. Нашоти документ ҳамаш ҳаст бародаро. Нашотиш бепарво, одами хидия, бигем одами хид монай. Ба ҳамин хотир номрои хид мемонам бародари азиз. Мешинем, чахчах мекунем, суҳбат мекунем. Гуфтаи гапо ягон чи бо як чи ним чи бо арзон мешава бародаро. Ҳаракат ки бародарои азиз, хонаро ай даст нате. Хона дар 9 этаж қарор дора, 86 квадратай бародарои азиз.
ана нҳм этажай бародаро ози лифт надора не ки уже дароша часпондан бигем кнопоч ё ҳама чиз клиточ ҳама додан уже лифта ремон уже оварда часпондестан лифта уже лифтча мумкин ки ягон 10 рӯз 20 рӯз ё мода уже лифт тайёр мешавад нҳм этажай хона ад душия барам хашер бачаҳо чикор мекунем лайка хеле ад души бизанед лайка комментари кунед ва ёру дӯстои бародаре ки хона дар кора роӣ кунед тамом инем қайшмо хизмат бародаро фақат чикор мекунем лайка меҷиқи паделитса мекунем роиш мекунем дар бародарои хонахар аллоҳ аз ҳаматон розӣ боша бародарои азиз боз ҳам мегӯм охири вақт падешкаи канала дидестам беҳад хирсан мешавам боз мегӯм худованд ҳамата нигаҳбон боша ҳамихе дастгирӣ кунен иншоаллоҳ хонаҳои беҳтарин бо пешкаши шумо хоҳам кард иншоаллоҳ мошиниҳои беҳтарин хонаҳои беҳтарин дар дуруни тоҷикистон иншоаллоҳ рекламаҳо беҳад зиёд мепартам падрия тамошо кунед фақат аз шумо як хоҳише ки ҳамин подписатсия лайк монед ҳамин қадар хизмат кунед шумо тамом видеоро битонед паделитсия кунед метавонед ягон сухано чиё реклама кунед дар комментари бинависед аллоҳ аз ҳаматон розӣ бошад худованд соҳ саломат ғарибиҳо рафтен соҳ саломат ба дасти пир гуфтаи гапо ба лаби хандон ба назди падару модар ба назди зани фарзандакотон барбигардем салому алайкум.